агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 19 августи соли 2024 аз ошкор шудани ҳолати тасарруфи маблағҳои буҷавӣ дар ширкати заводи таъмири механикии шаҳри ваҳдат ба маблағи қариб 7.6 миллион сомонӣ ё наздики $700,000 амрикоӣ хабар дод. агентӣ гуфт ин маблағи бузургро аз корхона раиси он Ғуломов худ ба яғма бурдааст. маркази матбуоти агентии мубориза бо коррупсия дар шарҳи ин парванда гуфт санҷиши молиявии хоҷагидорӣ дар фаъолияти заводи таъмири механикии шаҳри ваҳдат нишон дод ки Ғуломов зимни фаъолияти корияш ба ҳайси директори ҳамин ҷамъият қасди тасарруфи маблағҳои бюджетиро назди худ пеша намуда дар асоси маслиҳати пешакӣ бо роҳбарони ширкатҳои тиҷоратӣ давоми солҳои 2021-2023 дар якчанд ҳолат бо роҳи сохтакории ҳуҷҷатҳои муосибӣ 7,580,328 сомонӣ барои харидории дастгоҳу таҷҳизоти гуногун барои эҳтиёҷоти ширкати заводи таъмири механикии шаҳри ваҳдат пешбинӣ шуда бо роҳи аз они худкунӣ тасарруф карда дастгоҳу таҷҳизотро умуман ба завод ворид накарда бо ин кирдори қасдонаи худ ба давлат зарари махсусан калони моддӣ расонидааст. аз маводи парвандааш бармеояд ки масъулони ин корхона беинсофона тамоми маблағи бузурги қариб 7.6 миллион сомониро ки баробари қариб $700,000 аст ба ҷайби худ заданд. оид ба ин ҳодиса нисбат ба Ғуломов ва шариконаш бар асоси ду моддаи кодекси ҷиноятии тоҷикистон 245 қисми 4 банди б тасарруфи маблағҳо ба миқдори махсусан бузург ва 323 сохтакории хидматӣ парвандаи ҷиноятӣ кушоданд. баъди анҷоми тафтиши пешакӣ ва тасдиқ шудани фикри айбдоркунӣ ин парвандаро ба додгоҳ супориданд. ба онҳо ҳамчун ҷазо барои сохтакорӣ бо истифода аз мақом ҷарима ба андозаи аз 250 то 365 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё то 2 соли зиндон таҳдид мекунад. ҳамин тавр ба муттаҳамон бар асоси қисми 4 моддаи 245 барои тасарруфи маблағи махсусан бузург ҷарима ба андозаи аз 1824 то 2700 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан асосзодӣ ба муддати аз 10 то 15 сол таҳдид мекунад. тоҷикистон яке аз кишварҳои аз ҳама фасодзадаи дунё ба шумор меравад. нозирони умур коррупсияро як монеаи ҷиддӣ дар роҳи рушди ин кишвари фақиртарини собиқи иттиҳоди шӯравӣ ва муборизаи мақомоташ бо ин ваборо нокофӣ меноманд.